ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи маъмура азия. имрӯз як газели фурӯширо пешкаши шумо мегардонем. газела ҳама ҷоша хушрӯ нишон додагием. полностью состояниш, кузовош, пробег ҳамаша нишон додагием. видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. видео маъқул боша якта лайка монем. ин газел 1 сола документ дорад. моторуш 4.6, пол инжектор, нархш 38,000 сомонӣ бо савдо дорад. рақамҳои телефон дар рӯи экран. мошин 1 сола документ дорад. пробегоша пол нишон додагиай. хушрӯ тамошо кунед. харидоро боша метавонед занг зада савдо кунед. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун. харидоро боша занг мезанед, савдо мекунед. видео маъқул боша якта лайка монед. кузов 4 метра. 10 та мон мерава, 12 та боркли мерава.